7 ноябр сафари кории президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ноҳияи Ёвон оғоз ёфт. Нахуст роҳбари давлат дар деҳоти даҳанаи ноҳияи Ёвон корхонаи истеҳсоли Армстронгро ифтитоҳ намуданд. Иншооти нави саноатӣ дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хоаҷиян Ғаюр Индастриал аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Акбар Асадулло сохта шудааст. Самти фаъолияти корхона истеҳсоли Армстронг буда, талабот ба ин навъи маҳсулоти сохтмонӣ дар дохил ва хориҷи кишвар хеле зиёд аст. Армстронг маҳсулоти сохтмонии замонавӣ ва аз ҷиҳати экологӣ безарар буда, дар ороиш ва зинат додани дохили биноҳои гуногун васеъ истифода мегардад. Мақсади асосии бунёди корхонаи мазкур ин таъмини талаботи рӯзафзуни бозорҳои дохила ва хориҷа ба маҳсулоти наву замонавии сохтмонӣ мебошад. Шифтҳои Армстронг аз нигоҳи экологӣ безарар ва бехатар, аз нигоҳи арзиш камхарҷ ва аз нуқтаи назари истифодабарӣ тарзи насби осон дорад. Зимни шиносоӣ бо фаъолияти корхона ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки хатҳои технологӣ аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ворид шуда, иқтидори лоиҳавии он дар як сол ба 9 миллион адад Армстронг баробар мебошад. Тибқи таҳлили бозори дохилӣ талабот ба Армстронг 3 миллион ададро ташкил намуда, боқимондаи он тибқи шартнома ба дигар кишварҳо содир мегардад. Бо таъсис ва ба фаъолият оғоз намудани иншооти нави саноатӣ 30 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. Пеш мо муҳоҷират мерафтем, ай ватан дур, ай хонагӣ дур. Ҳозир раҳмат ҷаноби олӣ, ки ҳамихел заводора мақсад барои мо кушода. Мо мақсад дар пеш зану фарзандои худмон ба маоши хуб кор мекунем. Маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда, дар маҷмӯъ бо 150 шаклу дизайни муосир истеҳсол мешавад. Ҳамчунин имкон аст, ки маҳсулот дар асоси интихоби дизайн ва фармоиши мизоҷон омода гардад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди чунин корхонаҳоро дар самти ноил шудан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар қадами устувор гуфта, аз ҷумла таъкид доштанд, ки вусъати чунин тадбирҳо метавонад ба рушди иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои кории нав, баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар ва рақобатпазирии он мусоидат намояд. Дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти корхона боздид намуда, аз масъулин талаб намуданд, ки ба сифати истеҳсолот таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. Маврид ба зикр аст, ки фарҳо ширкати ватании Ғайюргурӯҳ бо истифода аз дастгириҳои пайвастаи роҳбари давлат нисбат ба бахши хусусӣ соли ҷорӣ 5 корхонаи истеҳсолӣ бунёд намуданд, ки дар онҳо 600 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин шудаанд.